Алейкум бародаро бисёри шумо Самиван мепурсиде. Самиван 100% оригинал 60 мода 8-12 кг курс лечения штепачка истифода мебаред. Фарбӣ мекунам. Марҳамат бародаро кадмида дар корша занг зане ба ҳама шаҳрҳоро доставка мекунем. Ассалому алейкум муҳоҷирони азизу муҳтарам. Рӯзи сайди ҷумъа, рӯзи афви гуноҳҳо аст. Қурби асъори миллиро имрӯз каме бардоштем. 100 евро 1174 сомонӣ ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 1093 сомонӣ. 1000 рублей дар бонки Эмон Интернешнл 122 сомонӣ. ба хотири лайкора бизанен. момаҷони ма дӯстак медуратон. Душанбе сити 121 сомону 50 дирҳам. лайкора бизанен ки мара илҳом омадестай ҳар рӯз курса мебардорам. Эсхата 122 то видеои оянда. Худоҳафиз. Салом дӯстон, бисёри шумо систит барои кӯдако пурсиде. Кӯдакое ки пешоб мекунанд, беҳад ёрдами хуб мекунад. Занг бизанед ба ҳамаи шаҳрҳоро доставка мекунем. Иншаалло ки ёрдам шавад бисёри бародарои дигар.